Аз ҳама калонтаринаш кадомаш? Майнаш, акаҷон. Гирифтам ина. Аз ҳама беҳтаринаш кадомаш инҷа? Майнаш, акаҷон. Шуд, инам гирифтам. Мана ина мегирам, мана ина мегирам, мана ин телевизори калона мегирам, манбоб будааст. Сони баъд Samsung S23 Ultra ҳам мегирам. Ин чӣ қай хариди калон кадост? Эх, иқдоми калон, дӯстам, иқдоми калон аз Алиф. Мехоҳам ҳамаи ин молҳоро аз мағоза набаромада ба насия гирам. Ба мағозаи Самсунги Хуҷанд иқдоми калон аз Алиф омад. Хонаро бо техникаи маишии зарурӣ пур кунед, дилхоҳашро ба насия то 24 моҳ бо комиссияи пастшуда гиред. Суроға: кӯчаи Исмоили Сомонӣ, 53, назди мағозаи Лининг. Иқдом аз 10-ум то 18 ноябр давом дорад. Ҷашни харидҳои солро аз даст надиҳед. Муфассал дар сайти alifshop.tj ё ба рақами 900 занг занед.